суғурта яъне мақсади асосии он паст кардани хатарҳои ҳаёту саломатӣ ва молиявии ҷомеа ва давлат маҳсуб меомад. суғуртаи ҳатмӣ ва суғуртаи ихтиёрӣ бигӯед, таваҷҷӯҳ мекунанд, намекунанд, чӣ кор бояд кунем ки бештар ҷалб шаванд? ин нишондиҳанда аз $2 ҳам поён буд, вале имрӯз аллакай он аз $3 ба сари аҳолӣ зиёд шудааст. суғуртаи ҳатмӣ метавонад ки ҷавобгарӣ дошта бошад. баъзеҳо шояд боварӣ надоранд, баъзеҳо шояд эътимод надоранд, баъзеҳо шояд фикр мекунанд ки ин протседура бисёр дуру дароз аст. то чӣ андоза манфиат доштани онро донанд ва 0.136% баробар аст ва мо дар ин нишондиҳанда кишвари ҳамсоя Ӯзбекистонро гузаштаем аллакай. ки барои муҳоҷирони меҳнатӣ кадом намудҳои суғурта пешниҳод карда шудааст? суғуртаи ихтиёрии сафаркунандагон ба хориҷи кишвар аст ки дар таркиби он суғуртаи тиббӣ амал мекунад. шаҳрванд метавонад ки масалан пеш аз Русия рафтан инҷо суғурта накунад ва равад ба Русия ва ин корро дар ширкатҳои русӣ анҷом диҳад. ба таври онлайн ҳам гӯем полиси суғуртавӣ дастрас намуда ҳуқуқу манфиатҳои худ ва оила ва молу мулки худро таъминад. дуруд бинандаи азиз, мо силсилаи подкастҳоро идома медиҳем ва имрӯз дар як мавзӯи бисёр муҳим суҳбат мекунем ва умедвор ҳастам ки шумо имрӯз баъзе андешаҳои ҷолиб, баъзе суханони нав, баъзе иттилои шояд бисёр муфид ва тозаро хоҳед шунид. хуб, меҳмони имрӯзаи мо Бобурхон Бобоев ҳастанд, муовини сардори идораи назорати суғуртавии Бонки Миллии Тоҷикистон. ман аввалтар аз ҳама мехостам ки шумо дар бораи худатон нақл кунед то шунавандаҳои мо донанд ки шумо дар ин самт ки дониш ва таҷрибаи бисёр хуб доред ва ҳоло як масъулияти бисёр ҷиддиро ҳам дар Бонки Миллӣ ба дӯш доред. муовини сардори идораи назорати суғуртавии Бонки Миллии Тоҷикистон мебошам аз соли 2020, яъне таҷрибаи кории зиёда аз 4 сола дорам дар фаъолияти суғуртавӣ ва қабл аз он фаъолият кардаам дар идораи суботи молиявии Бонки Миллии Тоҷикистон давоми зиёда аз 1 сол ва бештар аз 7 сол дар департаменти сиёсати монетарии Бонки Миллии Тоҷикистон низ адои вазифа намудаам. хоб илова бар ин аз соли 2017 то соли 2019 таҳсили магистрии худро дар ҷумҳурии Ҷопон ба муддати 2 сол махсусан дар низоми молия ва бонкдориву суғурта идома додам. чуноне ки шумо дуруст қайд кардед, низоми суғурта дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушд карда истодааст ва дар як марҳилаи тараққӣ, гӯем ҳам хато намекунем, қарор дорад. чуноне ки шумо иброз доштед, Бонки Миллии Тоҷикистон ҳамчун мақоми назорати суғуртавӣ эътироф шудааст имрӯз ва тибқи таҷрибаи ҷаҳонӣ барои беҳтар намудани фаъолияти суғуртавӣ дар ин ё он кишварҳои ҳам минтақа ва ҷаҳон, чуноне ки таҷриба нишон дода истодааст, танзиму назорати суғурта ба Бонки Миллӣ ё бонкҳои марказӣ интиқол дода шудааст. барои чӣ? барои он ки кишварҳо бештар такя доранд ба табдил додани бонки марказии худ ба мегарегулятори низоми молиявӣ. яъне мегарегулятори низоми молиявӣ ҳамаи хизматрасониҳо ва соҳаҳое ки дар соҳаи молия кору фаъолият мекунанд, ҳамун бахшҳоро танзиму назорат мекунад ва Бонки Миллии Тоҷикистон илова бар вазифаи худ, яъне вазифаи назорати бонкӣ, имрӯз аллакай танзиму назорати суғуртавиро низ бар ӯҳда дорад. беҳтарин. хуб, бинандаи азиз, умедворам ки фаҳмо шуд ки мо бо кӣ суҳбат дорем ва акнун мегузарем бевосита ба асли мақсад. аввалтар аз ҳама ман мехостам ки шумо дар мавриди суғурта бигӯед. суғурта чист ва аслан бо кадом мақсадҳо истифода бурда мешавад? ташаккури зиёд. саволи бисёр муҳим ва барои ҷомеаи имрӯзаи кишвар бисёр мақсаднок аст. суғурта худ ин як намуди хизматрасонии молиявие мебошад ки манфиатҳои молумулкӣ ва шахсии ғайри молумулкии шахсони воқеӣ ва ҳуқуқиро
аз ҳодисаҳои ногаҳонию ғайри чашмдош ҳимоя менамояд. яъне мақсади асосии он паст кардани хатарҳои ҳаёту саломатӣ ва молиявии ҷомеа ва давлат маҳсуб меомад. яъне тавассути ин механизм давлат дар низоми молиявӣ ҳимояи ҳами болини молиявӣ ҳам гӯя мешавад ба истилоҳоти имрӯза. яъне барои мардум ҳамин низомро истифода мебарад ки содатар агар гӯем хароҷотҳое ки ногаҳон ба сари ҷомеаву аҳолӣ меояд онҳоро рафъ намояд. яъне ҳамон хароҷотҳое ки ба сари хонаводагиҳо меоянд аз офатҳои табиӣ, аз садамаҳои нақлиётӣ, аз ҳодисаҳои нохуш, аз бемориҳо ва аз дигар ҳодисаҳое ки дар ҳаёти ҷомеа мавҷуд аст, аз онҳо эмин нигоҳ доштани ҷомеа аст. суғурта истифода кардани суғурта ҳамин аст. вазифаҳои Бонки Миллии Тоҷикистон ҳамчун як мақоми назорати суғуртавӣ аз чӣ иборат аст? дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 октябри соли 2016 таҳти рақами 408 ва фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 13 марти соли 2017 рақами 851 ваколати танзиму назорати фаъолияти суғуртавӣ ба Бонки Миллии Тоҷикистон гузаронида шуд ва қаблан то 1 октябри соли 2016 то ба тасвиб расидани ин қарори ҳукумат танзиму назорати бозори суғуртаро Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон анҷом медод ва аз санаҳое ки мо қайд кардем аз соли 2016 моҳи октябр ва моҳи марти соли 2017 дар Бонки Миллии Тоҷикистон воҳиди алоҳидаи сохторӣ яъне идораи назорати суғуртавӣ таъсис дода шудааст ки вазифаи он таъсис ва нигоҳдории низоми суғуртавии устувор дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташаккули инфрасохтори он мебошад. инчунин танзими бозори суғурта ва назорат аз рӯи фаъолияти суғуртавӣ вазифаи дигари он аст. вазифаи аз ҳама муҳими ин мақоми назоратӣ он аст ки мақоми назоратӣ ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои қонунии суғурташавандагонро низ яъне аҳолии кишварро низ ҳар як суғурташавандае ки ҳаст новобаста аз шакли ташаккул ё шакли моликият ё шахси воқеӣ ё ҳуқуқӣ буданаш Бонки Миллии Тоҷикистон ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои онҳоро ҳимоя менамояд. яъне дар доираи талаботи қонунгузорӣ агар манфиатҳои онҳо поймол шавад мо барои ҳимояи онҳо фаъолиятро низ ба роҳ мондаем ва имрӯзҳо муроҷиатҳо ҳам ҳастанд ба Бонки Миллии Тоҷикистон нисбат ба солҳои қаблӣ. шаҳрвандон аллакай медонанд ки мақоми назорати суғуртавии Бонки Миллӣ аст ва муроҷиатҳо ҳам ҳастанд. мо аз рӯи муроҷиатҳо ҳар муроҷиате ки буд то имрӯз ҳамаи ин муроҷиатҳо бар нафъи шахсони воқеӣ яъне суғурташавандагон ҳаллу фасл гардиданд. беҳтарин. хуб табист ки дар кишвари мо ҳоли на ҳама ба умқи мафҳуми суғурта сарфаҳм мераванд. баъзеҳо шояд боварӣ надоранд, баъзеҳо шояд эътимод надоранд, баъзеҳо шояд фикр мекунанд ки ин протседура бисёр дуру дароз аст ва ҳуҷҷатгузорӣ зиёда талаб мекунад. шояд аз ин рӯ канор мераванд. биёед дар мавриди он суҳбат кунем ки истифодаи хизматрасониҳои суғуртавиро аз ҷониби ҷомеа ё мардум чӣ хел шаҳр медиҳед? таваҷҷӯҳ мекунанд, намекунанд? Чӣ кор бояд кунем ки бештар ҷалб шаванд? бисёр саволи ба маврид аст. истифодаи хизматрасониҳои суғуртавӣ аз ҷониби ҷомеа имрӯз яке аз мушкилотҳои имрӯзаи рушди бозори суғурта аст ки ба он Бонки Миллии Тоҷикистон диққати махсус зоҳир намуда тавассути дар доираи имкониятҳои мавҷудаи худ ва ваколатҳо тамоми имкониятҳоро истифода намуда барои расидан ба ҳамин мушкилот ва бештар ҷомеаро ба суғуртакуниву ҳифзу ҳимояи манфиатҳои онҳо ҷалб кардан ки фоидаи онҳо аст. корҳои назаррас анҷом дода истодааст ва дар ин самт ду нишондиҳанда аст. ду нишондиҳандаи макроиқтисодӣ аст ки истифодаи хизматрасониҳои суғуртавиро дар ҷомеа ифода менамояд. ин якеаш суғурта ба сари аҳолӣ
ва дигари он фарогирии суғуртавӣ, яъне ду нишондиҳанда суғурта ба сари аҳолӣ ин воридоти мукофотҳои суғуртавӣ нисбат ба аҳолии кишвар ва фарогирии молиявӣ бошад, нишондиҳандае ҳаст ки мукофотҳои суғуртавиро нисбат ба маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ифода менамояд. хоб нишондиҳандаи якум ин суғурта ба сари аҳолӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон $3.8 Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ба сари аҳолӣ ташкил медиҳад, ки нишондиҳандаи на чандон назаррас нест. ва дар минтақа ҳам мо каме тафовут дорем аз ҳамсоя кишвар Узбекистон. онҳо як чанд сенти амрикоӣ гӯем зиёдтаранд, вале имрӯза шароите ки аллакай дар байни ҷомеа маъмулу машҳур гарда истодааст заррае ҳам бошад, ба анамин рушди ҳамин нишондиҳандаи истифодаи ҷомеа таъсири мусбӣ расонида истодааст. яъне дар давоми 5 соли охир агар мо назар афканем, ин нишондиҳанда аз $2 ҳам поён буд, вале имрӯз аллакай он аз $3 ба сари аҳолӣ зиёд шудааст. нишондиҳандаи дигар ин мукофот нисбат ба маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аст, ки дар минтақа гирем ба 0.36% баробар аст. ва мо дар ин нишондиҳанда кишвари ҳамсоя Узбекистонро гузаштаем аллакай ва умед аст ки бо татбиқи ислоҳоти фаромилии соҳаи суғурта ин нишондиҳандаҳое ки ифодагари истифодашавии хизматрасониҳои суғуртавӣ аз ҷониби ҷомеаи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон баромад мекунад, дар сатҳи байналмилалӣ баланд бардорем. бале, хуб, биёед дар мавриди суғурта суҳбат кунем, зеро ки мардум дар мавриди тафовутҳо маълумот доранд. Суғуртаи ҳатмӣ ва суғуртаи ихтиёриро медонанд ба фикрам, чун аксарият ронанда ҳастанд, ин корро анҷом медиҳанд, аксарият дар хонаҳо зиндагӣ мекунанд ва баъзе ширкатҳои суғурта ҳатто хона ба хона маҳсулоти худро пешниҳод мекунанд. Хуб, дар мавриди тафовут миёни суғуртаи ҳатмӣ ва суғуртаи ихтиёрӣ бигӯед, кадом бартериҳоро дорад он? бисёр саволи хуб. тибқи талаботи қонунгузории амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи суғурта ба се шакл ҷудо мешавад. шакли якум ин суғуртаи ҳатмии давлатӣ аст, шакли дуввум бошад ин суғуртаи ҳатмие ки шумо қайд кардед, ва шакли сеюм ин суғуртаи ихтиёрӣ аст. онҳо байни якдигар фарқкунанда ҳастанд. хоб суғуртаи ҳатмии давлатӣ намуди суғуртаҳое мебошад, ки давлат онро барои ҳимояи манфиатҳои сатҳи давлатӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ ба суғурта фаро мегирад. ва суғуртаи ҳатмӣ бошад, ин намуди суғуртае мебошад, ки ҳукумати ҳар кишвар аз ҷумла ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳимояи манфиатҳо ва объектҳои афзалиятноки суғурта дар асоси қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҷорӣ гардида аз ҷониби ташкилотҳои суғуртавӣ новобаста аз шакли моликият, яъне ташкилоти суғуртавии давлатӣ аст, хоҳ давлатӣ аст ва хоҳ хусусӣ аст, онҳо метавонанд суғуртаи ҳатмиро татбиқ намоянд дар ҳолате ки тартиби муқаррарнамудаи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистонро риоя намоянд. яъне нисбати суғуртаи ихтиёрӣ талабот дигар аст, нисбати татбиқ кардани суғуртаи ҳатмӣ талаботи бештар аст. яъне асосан аз рӯи сармоя фарқ мекунад ва фарқият барои шаҳрвандони кишвар он аст, ки бояд қайд кунем ин нуқтаи муҳимро. суғуртаи ҳатмӣ метавонад ки ҷавобгарӣ дошта бошад, яъне чуноне ки мо гуфтем афзалиятҳои объектҳои афзалиятнокро ҳимоя мекунад. яъне мо ба таври мисол гирем, агар объектҳои ки дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон суғурта мешаванд, яке аз намудҳои суғуртаи ҳатмӣ аст, аз сӯхтори
مال و ملکی در جمهوری تاجیکستان قرار داشته، یک نمود سقوط‌های حتمی. دیگر نمودی سقوط‌های حتمی، این سقوط‌های حتمی جوابگری گراجدانی حقوقی صاحبان مستوی نقلیات، اینها و دیگر نمودهای سقوط‌های حتمی هستند که آنها رو دولت همچون نمودی سقوط‌هایی که آن باید از جانب این یا آن فرد جامعه سقوطه شود، زیرا که خوف‌ها و خطرهای بیشتر به سر آنها نآید و طبق قانونگذاری عمل کننده سقوطه حتمی هنگام رعایت نکردن آن میتواند که جوابگری مأموری داشته باشد. یعنی در قانون جمهوری کودکس حقوق ویرانکنی مأموری نسبت رعایت نکردن نمودهای سقوطه حتمی جوابگری هم پیش بینی شده است. سقوطه اختیاری باشد، این نمودی سقوطه است که در اساس شرطنامه سقوطه و قاعده های سقوطه کنی در شرط های عمومی و ترتیب عملی گردانی آن را معین می نماید که با روزگی طرف ها با امضا رسانیده میشن. یعنی که شهروندان جمهوری تاجیکستان هنگامی که چنانکه شما قید کردید در خانه ها هم اجنت های سقوطوی میگردن، مراجعت میکنن و شهروندان محترم جمهوری تاجیکستان باید از آن آگاه باشند که سقوطه اختیاری رو یگان تشکیلات سقوطوی یا یگان فردی یا یگان نماینده تشکیلات سقوطوی نمیتوانند به طور حتمی به شهروندان پیشنهاد نماید. یعنی به طور اختیاری هر فرد میتواند آن رو خریداری کند و برای منفعت‌های خود استفاده نماید. یک دلیل دیگری رو به شما می‌آورم که در بسیاری کشورها سقوط‌های طبی حتمی است، مخصوصا در کشورهای منطقه، ولی در تجربه‌ای که من در اون زندگی کردم بیرون از تاجیکستان در ژاپن سقوط‌های طبی اختیاری است، ولیکن همه شهروندی قریب که همه شهروندان ژاپن پورا سقوطه اختیاری طبی رو استفاده می‌نمایند در زندگی همروزه خود. برای چی؟ برای اون که آنها از منفعت‌های این سقوطه علاقه با تاریخ چندین سال‌های خود زندگی خود با خبرند و منفعت هم گرفتند. بله. واقعا امیدوارم که ما هم تو همون روز میرسیم که مردم همیگونه به عمقی به درکی معنی و مفهومی سقوطه میرسند و میتوانند که با امید شوند و میتوانند که مراجعت کنند. البته میخواستم که در مورد اون گویید که برای مهاجران مهنتی کدام نمودهای سقوطه پیشنهاد کرده شده است؟ ما همچون مقام نظارت سقوطوی در سمت مهاجرت اهالی کشور، سفرکنی اهالی کشور و تا چه اندازه به سقوطه فرا گرفتن آنها، استفاده شدن همین محصولات های سقوطوی هنگامی در سفر بودن و در مهاجرت بودن آنها بعضی تحلیل ها گذراندیم و بعضی تشکیلات های سقوطوی رو برای شرایط های بهتر و مهاجران و سفر کنندگان پیشنهاد کردن، کاربری هم کرده ایم. خب سقوطه طبی گفتید برای مهاجران سقوطه طبی این خود یک نمود سقوطه است که در داخل یک کشور عمل میکند و برای مهاجران سفر کنندگان سقوطه اختیاری سفر کنندگان به خارج کشور است که در ترکیب اون سقوطه طبی عمل میکنند. یعنی همچون یک کامپوننت یا یک قسمتی این نمودی سقوطه است. به خاطر چی؟ به خاطری که همه شرطنامه‌های سقوطوی که بسته میشوند بیشتر حادثه های سقوطوی آنها در داخل کشور بین بندی گرفته میشن و برای مهاجران باشد پلیس های سقوطوی هم فرق کننده است نسبت به پلیس های سقوطوی که برای داخل جمهوری بسته میشوند فرق کننده است. به خاطر چی؟ به خاطری که تشکیلات های سقوطوی موظفند که در بیرون از کشور یعنی شرکت های خدمت رسانی داشته باشند یا که با آنها شرطنامه داشته باشند که هنگام شما در مهاجرت بودن در فدراسیون روسیه یا در دیگر کشورهای منطقه و جهان
қарор доштанатон ҳангоми бемор шудан ё ҳангоми як ҳодисаи нохуш ба як ҳодисаи нохуш гирифтор шудан шумо тавонед ки тавассути як хизматрасон ё як ёрдамчӣ гӯемам хато намекунем ба хизматрасонии тиббию дигар хизматрасониҳо дастрасӣ дошта бошед ва ин гуна хизматрасониҳо имрӯз аз ҷониби зиёда аз 6 ташкилоти суғуртавӣ анҷом дода мешаванд. Мо аз рӯи иҷозатномаҳои онҳо пеш аз ба барномаи шумо ворид шудан ин нишондиҳандаҳоро муайян кардем ва ташкилотҳои суғуртавӣ бемамуният метавонанд ки ба муҳоҷирони кории мо ки ба хориҷа сафар барои муҳоҷират мекунанд ё ки сафари меҳнатию сафари туристӣ мекунанд онҳо бе ягон мамуният метавонанд ки ба ширкатҳо муроҷиат намоянд. Рӯйхати ташкилотҳои суғуртавӣ дар сомонаи расмии Бонки Миллии Тоҷикистон мавҷуд аст ва аз рӯи кадом намудҳои суғурта онҳо хизматрасонӣ мекунанд ин гуна маълумотҳо пурра ва шаффоф дар сомонаи Бонки Миллии Тоҷикистон мавҷуданд ки онҳо метавонанд истифода намоянд. Дигар тартиби истифодааш чӣ хел аст? Онҳо муроҷиат мекунанд бале ва ягон қарордод ба имзо бояд бирасонанд ё чӣ кор бояд кунанд? ҳангоми муҳоҷират ниёз дорад ба полиси суғуртавӣ дарки онро дорад ки якум чизе ки шумо дуруст қайд кардед қаблан дар саволи пештар ки мардуми мо бояд аввал дарку фаҳмиши суғуртаро ва то чӣ андоза манфият доштани онро донанд. Яъне ҳама муҳоҷири меҳнатӣ ё сафаркунандае ки муҳимияти соҳаро медонаду ба ташкилоти суғуртавӣ муроҷиат мекунад барои ҳифзи саломативу ҳаёти худ дар муҳоҷират онҳо метавонанд ба ташкилот муроҷиат кунанд. Ташкилоти суғуртавӣ метавонад ки онҳоро ба офисҳои кории худ ё ба корхонаҳои худ даъват намуда шарту талаботе ки ҳуқуқу манфиатҳои тарафайнро муайян мекунад тибқи шартномаи суғуртавӣ ба танзим дароварда мешавад. Яъне байни муҳоҷир ва ташкилоти суғуртавӣ як шартномаи кӯтоҳе баста мешавад ки ҳуқуқу манфиатҳои ду ҷонибро пурра инъикос менамояд, шаффоф аст, ягон ҷои пинҳонӣ нест, фақат онро бояд донист ва бояд тибқи тартибу талаботи қонунгузорие ки барои гирифтану зиёну ҷуброну пардохте ки ҳангоми ба вуқӯъ пайвастани ҳодисаи суғуртавӣ ба миён меояд анамун қадамҳоро бояд ҳар яки мо аз ҷумла муҳоҷирон риоя намоянд. Яъне баъди бастани шартномаи суғуртавӣ ба суғурташаванда полис дода мешавад ки ман нусхаи онро ба шумо пешниҳод мекунам. Яъне полис суғуртавӣ аст ва полиси суғуртавӣ чуноне ки ман гуфтам ширкати хизматрасон дорад. Мана ба таври мисол дар ин полиси суғуртавӣ рақамҳои Федератсияи Русия мондагӣ аст ки ҳангоми суғурташаванда дучор шудани ҳодисаҳои нохуш ба ҳамин телефон занг мезанад ва ин рақамҳои телефони ширкати хизматрасонӣ 24 соат фаъоланд. Онҳо дарҳол занги телефониро қабул намуда ҳодисаро муайян намуда хизматрасониҳои тиббӣ зарур бошад тиббӣ равон мекунад. Хоб хизматрасониҳое метавонанд бошанд ки сайёҳон дар кӯҳ дармонданд ба онҳо ёрии эвакуатсионӣ равон мекунанд. ҳамаи ин хизматҳоро ташкилотҳои суғуртавии хизматрасон дар ин ё он кишвар анҷом медиҳанд, зеро ки онҳо бо ташкилотҳои суғуртавии мо шартнома доранд ва ин чиз аз ҷониби Бонки Миллии Тоҷикистон низ назорат карда мешавад ва ҳангоми дуруст муроҷиат кардан онҳо бояд ҳуҷҷатҳои яъне полиси суғуртавии худро ба ҳамин рақамҳои полиси суғуртавии худро ба ҳамин ширкатҳо гӯянд, ному насаби худро гӯянд. Хоб ҳодисаро шарҳ диҳанд ки дар куҷо ҳодиса шудааст, хоб кадом намуди ҳодиса аст ки онҳо ба қайд гирифта ҳодисаи суғуртавиро ба танзим дарорад. Онҳо ҳамаи хароҷотҳоро таъмин мекунанд ва пасон баъди ба танзим даровардани ҳамаи муолиҷа ё ки ягон интиқоли шаҳрванд бошад ё ки хизматрасонии беморхонавию амбулаторӣ бошад, баъди ба анҷом расидан ба ташкилоти суғуртавие ки полиси суғуртавиро ба муҳоҷир додааст ба он муроҷиат намуда анамун ҳаҷми хизматрасоние ки ширкати хизматрасон дар берун аз кишвар кард бо
ҷамъи комиссиониҳои худ мегиранд, яъне бармегардонанд. як чизи дигари муҳим бубинед, инҷо полисе ки шумо нишон додед аз ширкати суғуртаи тоҷикӣ аст. бале, шаҳрванд метавонад ки масалан пеш аз русия рафтан инҷо суғурта накунад ва равад ба русия ва ин корро дар ширкатҳои русия анҷом диҳад? чуноне ки дар саволе вобаста ба суғуртаи тиббии муҳоҷирон гуфтем, тиббии муҳоҷирон, суғуртаи тиббӣ дар тоҷикистон ҳам ҳаст ки дар қаламрави тоҷикистон амал мекунад барои шаҳрвандони дохилии кишвар ва дар дигар кишварҳои ҳамсоя ё дигар кишварҳои берун онҳо низ суғуртаи тиббӣ доранд, чуноне ки ман қайд кардам дар ҷопон ҳам ҳаст, яъне ки дар дохили кишвар ҳам рафтанд, онҳо метавонанд ки аз хизматрасонии суғуртавии маҳаллӣ истифода намоянд, вале фарқият дар он аст ки шаҳрвандии ҳар як кишвар вобастагӣ дорад. барои шаҳрвандҳои хориҷӣ тарифҳову хизматрасониҳо нархгузорӣ метавонад дигар бошад, вале дар ҷумҳурии тоҷикистон тариф ё нархи хизматрасоние ки ҳаст имрӯз аз рӯи ҳамин намудҳои суғуртае ки мо таҳлил кардем аз 0.3% то 15% ҳаққи хизматрасонӣ аст. яъне ки агар ки шумо объекти суғуртавии шумо хавфи шумо 100 сомонӣ бошад, шумо бояд 15 сомонӣ пардохт кунед. агар ки шумо мехоҳед ки хавфи шуморо дар ҳаҷми 100 000 сомонӣ ташкилот бар уҳда гирад, шумо 15 000, ин 15 000 аз ҳама қиматтаринаш аст барои муҳоҷирон ё сафаркунандагоне ки ба спорт машғуланд, ба варзиш машғуланд, онҳо хавфи маиб шудану шикастану зиёд доранд, онҳо тариф баландтар аст, вале дар бисёри мавридҳо тарифи суғуртавӣ, яъне нархгузории суғуртавӣ аз 1 то 2% аст барои муҳоҷирон, барои сафаркунандагон. ин агар бо сомонӣ гардонем чӣ қадар аз маблағ барое ки содатар бошад ва бинандаои мо фаҳманд? ман агар муҳоҷир бошам, тасаввур мекунем ки ман ба Қазоқистон сафар мекунам ба муддати 1 сол ва ман хулоса мекунам ки барои ман мумкин ки атрофи 100 000 сомон дар 1 сол рӯйпӯш кардани суғуртавӣ, яъне ҳамун ҳимояи суғуртавӣ дар ҳаҷми 100 000 зарур аст. ман аз ҳамин 100 000 аз 1000 то 2000 сомон чуноне ки гуфтем вобаста аз хавфҳо аст. хавфҳо ҳастанд беморӣ аст, хавфҳо аст ҳолати нохуш аст, хавфҳо аст хароҷотҳои табиии нақлиётӣ аст, яъне эвакуатсияву дигар чизое ки гуфтем. ин хавф, ҳар як хавф ки илова шавад, нархи полиси суғуртавӣ яъне ба сӯи болоравӣ мекунад, яъне гум кардани бағоҷ ҳам ҳаст дар ин маврид. ба ман танҳо хавфи ҳодисаи нохушро ман ба инобат мегирам ва дар ҳаҷми 100 000 ташкилоти суғуртавӣ ба ман нархи пасттар пешниҳод мекунад, зеро ки дигар хавфҳое ки мавҷуданд ман аз хавфи суғуртавӣ берун кардам ва аз ташкилот хоҳиш кардам ки маро аз ҳодисаҳои нохуш ҳифз кунад, зеро ки ман дар сохтмон ё як иншоотҳои сохтмониву истеҳсолӣ кор мекунам, хавфи бештар дорем. ҳамин суғуртаи тиббие ки мо гуфтем ин ки ҳатмӣ аст ё не? дуруст фаҳмидем шумо? суғуртаи ихтиёрии сафаркунандагон ба хориҷи кишвар аст ки барои муҳоҷирон аст, дар таркиби он суғуртаи тиббӣ аст, ихтиёрӣ аст. вале дар бисёри мавридҳо дар кишварҳои минтақа ва ҷаҳон, дар кишварҳои минтақа ҷаҳон бештар ихтиёрӣ аст. аллакай мардум ба он одат карданд ва давлат мақоми назорати аз ҳамун истифодаи ҳатмии ин гуна суғуртаҳо баромаданд, зеро ки дунболагардӣ кардани аҳолӣ аллакай зарурат надорад, онҳо ба худ инро қабул карданд ва ҳамарӯза истифода менамоянд. дар мо суғуртаи тиббӣ ҳаст, ҳатмии тиббӣ, вале он муҳоҷиронро дар бар намегирад, он қаламрави ҷумҳурии тоҷикистонро дар бар мегирад. суғуртаи муҳоҷирон ҳамин суғуртаи ихтиёрии сафаркунандагон ба хориҷи кишвар аст ки ташкилотҳо доранд, дар таркиби он суғуртаи тиббӣ аст ва он ихтиёрӣ аст. бале
хуб пӯшидан аст ки мардуми мо аз хизматрасониҳои суғуртаи тиббӣ на он қадар ки огаҳӣ доранд ва ки ихтиёрӣ хеле кам мешавад ки ба ин чиз таваҷҷӯҳ мекунанд. Ман бисёр мехостам ки шумо ба ин савол ҷавоб диҳед ки чӣ гуна назари як муҳоҷири меҳнатиро ба суғуртаи тиббии муҳоҷирон мешавад ки дигар кард ва мешавад таваҷҷӯҳи онҳоро ба ин намуди суғурта ҷалб созем. мардуми кишвари мо аз ҷумла муҳоҷирони меҳнатӣ барои ҷалб кардани онҳо ба раванди суғуртакунонӣ ва ҳифзу манфиатҳои онҳо дар ҳангоми дар сафари муҳоҷират будан ё дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доштан бояд мақомотҳои дахлдор аз қабили вазорати меҳнат ва шуғули аҳолӣ дар якҷоягӣ бо Бонки Миллии Тоҷикистон, дар якҷоягӣ бо хадамотҳои зертобаи ин ё он вазоратҳое ки бо муҳоҷирон бевосита корбарӣ мекунанд, хоб бо нуқтаҳои чиптафурӯшӣ, бо онҳо мо бояд корбариро дар самти баланд бардоштани маърифати суғуртавии аҳолӣ бештар роҳандозӣ намоем, ки чуноне ки пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2024-ро соли маърифати ҳуқуқӣ эълон намуданд. Ина ҳам яке аз самтҳое аст ки ба ҳамин сиёсати пешгирифтаи имрӯзаи давлату ҳукумат равона шудааст ва мо аз ҷумла радиои Азия плюс ҳам бояд дар якҷоягӣ бо ҳамчун васоити ахбори омма ва дигар васоитҳои ахбори омма мо бояд ҳамин раванди маърифаткунонии аҳолиро дар ҳамин барномаҳои махсус, дар барномаҳое ки бештар ба муҳоҷирон дастрасӣ дорад огоҳ кунем ва онҳоро аз манфиати суғуртаи ихтиёрии сафаркунандагон ки дар таркиби он тиббӣ ва ҳодисаҳои нохуш илова аст, яъне фаъол аст, истифода намоянд ва ҳар ҳодисае ки дар рафти муҳоҷирати меҳнатӣ кору фаъолият ба амал меояд, онҳоро огоҳ намоем ки чӣ гуна ва чӣ тавр бисёр бо роҳҳои содда ва оммафаҳм мо бояд аз ҳамин истифодаи ибораҳои соҳавӣ, ибораҳои ки барои муҳоҷирони меҳнатӣ ки бештар дар хориҷ ҳастанд бисёр оммафаҳм пешкашу пешниҳод намоем. ҳоле ки дастовардҳои техника хеле серистифода ҳастанд, мавриди татбиқ қарор мегиранд, шумо гӯед ки имкони гирифтани суғуртаи тиббӣ тариқи интернет, яъне онлайн мавҷуд ҳаст? бале, ин гуна имконият аллакай имрӯз дар низоми суғуртаи кишвар фароҳам оварда шудааст. қаблан қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне қонуни соҳавӣ, дар шакли ҳуҷҷат мавҷуд будани шартномаи суғуртавӣ ва пули суғуртавиро талаб менамуд, вале мо ҳамчун мақоми назорати суғуртавӣ дар асоси сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки рақамикунонии иқтисодиёт ва рақамикунонии хизматрасониҳои давлатӣ ва дигар хизматрасониҳое ки ба аҳолӣ расонида мешаванд, мо ҳам пайгири ин кор шуда аллакай дар аввали соли ҷорӣ тағйири иловаҳое ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фаъолияти суғуртавӣ ворид карда шуда аллакай ин номуайяниро аз байн бурд ва ташкилотҳои суғуртавӣ имрӯз имконияти пурра доранд, онҳо омода шуда буданд. ҳар шаҳрванд ва ҳар муҳоҷири меҳнатӣ ки дар дохил аст ё дар хориҷ аст метавонад ки ба сомонаҳои расмии ташкилотҳои суғуртавӣ, сомонаҳои расмии онҳо дар сомонаи Бонки Миллии Тоҷикистон дар бахши суғурта мавҷуд аст. Тамоми маълумотҳо нисбат ба ташкилотҳои суғуртавии амалкунандаи кишвар дар сомонаи Бонки Миллии Тоҷикистон сар карда аз муассисон то директорон, ҷойгиршавии сомонаи расмии рақамҳои телефон мавҷуд аст ва онҳо бо истифода аз ҳамин сомонаҳои расмӣ даромада хоҳ дар
Федератсияи Русия қарор дошта бошанд ё дар Ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад ки ба платформа ворид шуда ба таври автоматӣ ҳуҷҷатҳои худро ворид намуда, маълумотҳои худро ворид намуда, пардохтро ба таври ғайринақдӣ анҷом дода соҳиби полиси электронӣ шаванд. Яъне ки имрӯз агар ман дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам ва манфиати оилавии худро суғурта кардам, пагоҳ ман сафари хизматӣ ба як давлати дигар дорам, дар рафти сафари хизматии ман полиси суғуртавии ман, яъне шартномаи суғуртавии ман ба итмом расид. Яъне ман маънои онро дорад ки ман дар берун ҳастам, барои дар берунбудагии ман оилаи ман бе анамун рӯйпӯши ҳимоявии суғуртавӣ боқӣ мемонад. Яъне имрӯз пайдо шудааст ки ман аз хориҷи кишвар ба платформаҳои интернетии ташкилотҳои суғуртавӣ ворид шуда ба таври ғайринақдӣ, ба таври онлайн ҳам гӯем полиси суғуртавӣ дастрас намуда ҳуқуқу манфиатҳои худ ва оила ва молу мулки худро таъминад. саволи дигари мо ин аст ки кадом намуди хизматрасониҳои тиббиро муҳоҷирони меҳнатӣ метавонанд ки истифода намоянд? намудҳои хизматрасониҳои тиббӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ чуноне ки қаблан як ифода карда гузаштем, ташкилотҳои суғуртавӣ дар доираи суғуртаи ихтиёрии сафаркунандагон ки дар таркиби он суғуртаи тиббӣ барои муҳоҷирон мавҷуд аст, яъне он аз дигар намуди суғуртаҳо фарқкунанда аст ва намуди хизматрасониҳои беморӣ, ҳолатҳои нохуш, хароҷотҳои тиббии нақлиётӣ, хароҷотҳои эвакуатсионӣ, хароҷотҳои гум кардани багоҷ, бекор шудани сафар. Яъне шумо муҳоҷири меҳнатӣ агар ки суғурта дошта бошад, дар баъзе ҳолатҳо ман шахсан дар чунин ҳолат афтудам, хатсайри мо дар фурудгоҳ дер кард ва хатсайри дигар аллакай вақташ расид парвоз кард. Бинобар сабабе ки ду ширкати фарқкунанда буд, ман маҷбур шудам ки аз кишваре ки бояд ба Тоҷикистон баргардам, чиптаи дигар ба хатсайри дигар гирам. Анамин хавфҳо ҳам намуди суғуртаҳо аст ки онҳо тақсим шудаанд. Яъне полиси базавӣ ҳаст, ба намуд ҷудо мешавад, полиси базавӣ, полиси фароғ ҳаст, яъне ки ҳамаи ҳамин намудҳо, ҳамин хавфҳое ки мо қайд кардем, ҳамаашро дар бар мегирад ва полисҳое ки бо барномаҳои махсус аз ҷониби ташкилотҳои суғуртавӣ пешниҳод шуданд, аз ҷумла полиси суғуртавие ки ман ба шумо нишон додам, дар таркибаш ифода шудааст ки COVID-19-ро дар бар мегирад. Яъне ки муҳоҷири меҳнатие ки дар хориҷи кишвар бо бемории ковид ҳам агар рӯбарӯ шавад, дар бисёри мавридҳо полисҳои суғуртаи тиббӣ бемории COVID-19-ро фаро намегирифтанд ва имрӯз мо Бонки Миллии Тоҷикистон ҳангоми ин беморӣ сар зад, мо ҳамаи ташкилотҳои суғуртавиро муваззаф намудем ки дар таркиби суғуртаҳои худ, хусусан суғуртаҳои тиббии дохилӣ ва суғуртаҳои сафаркунандагон ки барои муҳоҷирони меҳнатӣ бисёр муҳим буд, мо бо дар назар доштан ҳамин манфиатҳои муҳоҷирон барои сафаркунандагон ин талаботро ба ташкилотҳо ҷорӣ намудем ки то ки муҳоҷирони меҳнатӣ ва сафаркунандагон дар хориҷи кишвар ҳангоми ба амал омадани ё ки ба бемории сироятӣ дучор шудан хароҷотҳое ки мекунанд аз ҷониби ташкилотҳои суғуртавии маҳаллӣ ҷуброн карда шаванд. хуб, бинандаи азиз, умедворам ки як суҳбати бисёр ҷолиб доштем дар мавзӯи суғурта, махсусан суғуртаи тиббӣ ба муҳоҷирон ва умедворам ки ин суҳбати аввалин ва охирини мо нест. Мо дар идома низ ба ин мавзӯъ бармегардем ва тавре ки шумо шунидед, ин яке аз вариантҳои хуби нигоҳ доштани маблағҳо дар хазинаи оилаи шумо аст ва шумо тавонед аз ин хизматрасониҳо истифода баред ва он вақт метавонед ки баъзе хароҷоте ки доред, баъзе ҳолатҳои масалан форс-мажорӣ ва баъзе масалан лаҳзаҳое ки фавқулода ҳастанд, онҳоро бо истифода аз маблағҳои суғуртавӣ пӯшонед. Барои шумо комёбӣ, муваффақият ва барорро орзу дорам. Субҳон Ҷалилов будам. То подкастҳои дигар.